салому алайкум бародарони азиз. ба диққати шумо боз як уҷрагаи фурӯшӣ дар бинои панелни союзи 4 ошёна дар 3 ошёна, яъне инами хона бародарон. Хона таъмир дорад бо чӯза чӯрашай. Қарор дорад дар вилояти Хатлон, шаҳри Левакан, яъне Сарбанди Аввала, кӯчаи Носири Хисрав. Бародарои азиз, мо айни ҳол дар площадкаем. ина ҷои мошинмонӣ, парковка, ҳамаи чиз ҷои гудако қоидавияй. бародари азизима, мақсад двори салқина ки хушрӯай бад нест. ина чӣ хеле ки дар навор мебинем, доми тоза ки хушрӯбдай. бародаро, ина хона ҳозир мебироем ай пеш, ҳамаша бо навор мекунем. бачаҳои Сарбанд Левакан, ина мо дар Сарбанди шумо лайкҳоро ака пасу пеш бигирем ки мақсад кадом як хона хар бошад, биёя савдо куна бубина. мерем бародаро ба даруни хона. бародаро, чӣ хеле ки мебинем дар падез қарор дорам. мақсад як хеле мегӯем падезорам ба бародар нишон те. ина падез хонаи навбати мояй ростакиш ду хонага мешавад, ипараш 3 хонага мешавад, яъне ки ай мо як ҳуҷрага мешавад. ин дари берунаш. кадоми хонаро ахара достако падарка. бародари азиз, айни ҳол дар даруни хона қарор дорем, яъне калидор даем. даре ки мо дар омадем, дараш нав будай. хай хонаро даруш ариш кардагиай, таъмиршан созай, бад нестай. бародаро, чизе ки дар навор мегем, ҳамун чизоша мисол қабул мекунем. хона бо чиза чораш фурӯхта мешавад. мақсад қолин, мисол дарошко, кондитсионер дора, ҳамаи чизош месодай. холодильник дора, шифонер дора. бародаро, хона дар 3 ошёнаи. бародаро, чӣ хеле ки ай берун навор кардем, сар мекунем аями ҳамон муҷобхонаш. ина бародари азиз, оби гарм мекунад, турбош ариш кардагиай. ҳама тозаву озода кафёка чен даркорӣ кардагиай. масъалаи обша хайна бибинем. ила худам мемондам ки шумо бибинем. мисол моторам дора, бо ба худи хичам меомадаем. бародари азиз, бо диққат тамошо кунен. мақсад як хона хар бошен. бародари азиз, ина комната худаш хона як хонагай. кондитсионер дора, ина аллакай чотка кор кардесай. чӣ хеле ки медонем, ҳамунҷо тиреза мешавад, ко як хонагоҳ айсини балкон тиреза маҳкам кардагиай. ике приятни хушрӯ шудагиай. бародаро, қолино места, парда места, кондитсионер, люстра, телевизор меистодай. бародари азиз, мақсад хонаи тайёр мегирем. як ягон та мегирем, квартиран мешунем мисол, ё ки мисол барои любой чи бохтон усша медонем. тирезаш бародари азизима пластикай. ана бародари азиз, ин раи киёзи ҳамиҷа мо омадем ай пишти дом бигем, рост светофор мебирояд. рост светофори баҳинги мебирояд. мисол ай бозор поёнтар чай Носири Хисрав. хулоса бародари азиз, як хонагай тозаи хушрӯ ба чиза чораш медрои зиндагӣ мекунӣ. бародаро, мерем тарафи ана дигаш. холодильник дора, кор мекунам места. инаҷаш ҷои кухни аввала буд. бародаро, шкаф кардагиай, раздвидной шкаф кардагиай. мисол ина барои як чиза чоратон намондан. иам ҳаст места, холодильник плюс қолинчаш. ана бародаро, мерем ба тарафи балкон. ба тарафи балкон мерем. кухни балкон да кардагиай. кухни гарнитур дора. бародари азизима, ина кухни гарнитурш ҳастай. хош бировардагӣ ҳамаш аст. тиреза пластика, решотка. ина ҷое ки мо аввал да сар кардем навора. мақсад бо ай боло хушрӯ тарак дубора бибинем. безапас накардагӣ решотка дора. ина бародари азиз, як тапчани калони хушрӯ дора, яъне тагишта шумо метавонем банка манка чиза чоратон намонен. потолокш пластика кардагиай. ай беғарзи ҳамин курпачиҳош бародаро, дига ҳама чиша мемондай. решотона бигирен. ина бародари азиз, хулоса бародари азиз, яуҷрагай, адресаш вилояти Хатлон, шаҳри Левакан, яъне Сарбанди Аввала. барои як хело намефаҳманд Калинобод. яуҷрага доми панелни 4 этажада дар 3 ошёна бо ҳама чиза чораш. чизе ки дар навор диден ҳамо ана кадомеда дар кор боша ба номери 1885006 ватсапи мо, телеграм дорем, бинависен. бо ҳозир мепирсем номерои соҳибхонаро, агар розӣ шаванд дар болои экран мемонем. бародаро, бо қатиқ чамам суҳбат мешен. нархи хонаро 170,000 сомон бо савдо мешавад мега. бародари азима, курси урусӣ 135 сомонай. бародаро, доллар 1107 сомай. расшототона бигирен.
числои имрӯзи нақади мақсад. хулоса бачаҳои сарванд дастгирро фаромӯш накунен, як лайки бепула биҷиқен, кадоме ки дар кор боша бием бибинем. боқӣ дар амони худо бошен.